имрӯз ба шумо пора ва духти куртаи прямои размери 50-52-ро нишон медиҳам. дарозии куртаро чен кардам. Ҳар кас дарозии куртаи худашро чен мекунад. пораро сар мекунам. Гардан 7 сантиметр, китфи 11 сантиметр, بیست сантиметр монда хати рост мекашем ва аз ҷое ки 20 сантиметр мондем, обхват грудии ман 52 аст. Значит 26, ман 27 мемонам. поёнаша хат мекашем. дар куртаи пешина ман пуштакамда складка мондагӣ будан. барои кушод истоданаш инаша прямой кардам. барое ки кушодии ин материал камака кушодтар буромад аз материали пешина. аз зиёдтии материал дарозии эзорро мегирам ва дарозии остинро пора карда мегирам. остини ман тайёра 60 сантиметр аст. инҷо 66 мондагӣ аст. ба ман бас аст. сар мекунем пораи изора. пораи изора ман ба шумо мондагӣ будам. дарозиша ки гирифтем аз боло ба поён ман 30 сантиметр мемонам. ҷои хиштака часпондан рассечка мемонам. қайчӣ мекунам ки маълум шавад. ман гуфта будам ки кушодии ҳамин материал барои ман танг аст. ман аз мебудам вақте ки кушод бошад. барои ҳамин ман 40 сантиметр мегирам. хат мекашам. поён 16-17 сантиметр ва ҳамин хати поён 16-17 қати ҳамин 40 якҷоя мекунем. анами секунҷагӣ маълум мешавад. секунҷагӣ ба гуфти дигар хиштаки эзор. ҳамина аз поён мегирем. мана духти эзора дар инҷа ман ба шумо нишон наметиҳам, барое ки видео дар бораи духти эзор дорам. остинро пора мекунем. ман қолаби тайёр дорам. ҳамин размери остини худама қолаб кардагиам дакардон, барое ки ҳар дафъа ҳисоб карда нашинам. поёни остина кушодак мегирам. кушоди бад не. амхи хати рост мебиём. баъд камакак 2 сантиметрда кушодтар мекунам. ай мебурад ки таги остини ман 15 мешавад. пора мекунем. мобайни остина қайчӣ мезанем. рассечка мемонем. баъд тайёр мекунем аптачкаи пеша. барое ки выризи пеша обработка кунем, мо да аптачка дар кора. ман материала гирифта флизелин клей кардам. барои чи калон гирифтам? барое ки пешаки ман секунҷа мешавад. баъд ман шероз мечаспонам. ҳозир шерозҳои ҳар хел буромадагиа бозорда. шероз мечаспонам. барои ҳамин поёнашда аптачка мемонам ки сахттар иста. мегирем гардан 7 намегирам, барое ки выризи секунҷа майда мебиёд. барои ҳамин ман 8 гирифтам. 8 гирифтам. дарозиро 21 буридем. мана чен кардам. 16 буромад. акнун пешака мегирем. як бор барои рахи мобайнша ёфтам ман утюг кардам. шумо метавонем ки буркати мелқати кашем. аптачкара рӯ ба рӯ мемонем. рӯи росташа ба рӯи ростаи пешак. ман ҳозиро кам дарзи дастӣ истифода мебарам. бисёртар булавка истифода мебарам. бисёр қулай аст. вақте ки булавка мезанӣ аз ҷош намеҷимад. 0,5 сантиметри медузам. баъд аптачкаро мана мебурам 3 сантиметри мондаму буридам. гарданро мебурам. инҷа якта рассечка дорад. барое ки ду хати рост аст. мобайнша рассечка мемонем. тамом. аз тарафи чапаш утюг мекунам.
бо як бори дигар мегӯм ки касе ки аверлок дорад аверлок кунад, касе ки зигзаг дорад зигзаг кунад, касе ки на аверлок на зигзаг дорад тарон қат карда як хати рост занад. баъд тасмаро мечаспонам, шерозро мечаспонам ва тарафи поён як 10-15 сантиметр дарозтар мекунам. ман 2 метр гирифтам аз ҳамин шероза, пешакам дарастид, остиномда ва почаи эзоромда. хостам ки ранги даврои пеш эзорам шерозпоча дошта бошад. барои чи остин дам кардам эзорда? Барои ки ин материал тунуктар аст, барои хонапӯшӣ, барои хушрӯтар истад таги поча шерозпоча кардам. мана чен мекунем пешак. вақте ки мо 21 гирифтем, ин секунҷа аст. секунҷагӣ кунҷаш дароз мебиёяд. барои ми аз материали худаш як 4 кунҷа обработка карда тайёр мекунем ва дар ҳамин кунҷ мемонем то ҷои даркорӣ. мисол выризи ман 20 сантиметр аст, выризи ин секунҷа 22 сантиметр омадагӣ аст, чуқур аст. ҳамин хел мемонему мошина мекунем. баъд аз он китфоро чен мекунем. ман чен кардам 20 выризам. баъд тарафи чапашам мегардонем. бисёри бонувон мепурсанд ки ҳамин виточкара чӣ хел монем. ман виточкара фақат ҳамин намуд мемонам. аз боло 25 сантиметр гирифтам, дарозии виточка 16 сантиметр. хати рост мекашем. хати рост мана кашидем. чикор мекунем акун? аз ҷое ки бари материал аст 1,5 сантиметр поён мемонему, боло то кунҷа мерем, ранги секунҷа мебиёяд. ҳамин хел мошина мекунем. баъде ки мошина кардам, тамом кардам, пуштака ба пешак мечаспонем. анаминҷада маълум аст. нигоҳ кунед виточкаҳои ман чӣ хел омад. ҳамина тарафи поён утук мекунем. тафтиш мекунем ки гардан 16 бошад. гардани ман 16 ҳаст. аптачка мондам, булавка хати маҳкам кардам, мошина мекунам. обхват груди анаминҷо бояд барои ман 52 бошад. аинҷа 57 аст. 3 сантиметри аз ду тараф барои дарз мекунем. бари куртара ман мехоҳам ки разрез монам. барои ҳамин вақте ки бари куртаро медӯзем, аз поён ҷои разрез мемонем. ҳозир поёни куртая чӣ кор мекунем? бисёриҳо поёни куртая намезананд. барое ки ана ин барои курта кашол наёяд, поёни куртара аз дарзи бараш 3 сантиметр боло чен карда хат мекашем. хати гирд. пеши куртаро намебурем, фақат бари куртаро мебурем. баъд аз поён ба боло 30 сантиметр чен мекунем. расечка мемонем. ин мешавад ҷои разрези мо. шумо метавонед разреза аверлок кунеду 1 сантиметрда қат кунед. поёни куртаро низ метавонед аверлок кунеду қат кунед. ман зигзаг накардам. ҷое ки разрез аст 2 бор 0,5 қат кардам. духтам таги куртаро як бор 0,5 ва ба 2 сантиметр қат кардам, духтам. ман намедонам ман ба шумо мефаҳмонам ё ки не. ҳай мумкин ки ҷоеде ки нофаҳмо бошад. ҳай ман кӯшиш карда истодам. лекин агар савол дошта бошед, метавонед дар комментария аз ман пурсед ё ки видеои пештарама нигоҳ кунед, унҷадам духти курта ҳаст. дар ин видео ман натонистам ки ба шумо духти эзоро нишон диҳам, барое ки бисёр вақти бисёра мегирад. 20 дақиқа мешавад. ягон кас тоқати ин қадар вақта тамошокуниро намекунад. барои ҳамин кӯшиш кардам ки дар видеои пештара ино нишон диҳам. эзора алоҳида видео карда пахтагиам. шумо метавонед ки аунҷа бинед. лекин ин видеода ин куртада ҷои часпондани остин наомад, барое ки телефонам сёмка накардааст. ман фикр кардам ки сёмка кардастам, телефон мурдаст худаш.
ман остина духтам, тайёр кардам, пушта тамом шуд. Баъд дидам ки телефон запис накардааст. Барои ҳамин часпондани остина метавонед аз видеои пештара нигоҳ кунед. дафъои дига хай кӯшиш мекунам ки ҳамаш биёяд. мана разрезо чӣ хел шуд. Духтам, утюг кардам поёни куртаи қатти разрезо бе аверлок, бе зигзаг. акун таи кашро мековем. таи каши ман 24 25 аст, вай дафъа гуфта будам. чейн мекунем 24 25, хат мекашем. ман аз китф поён 8 сантиметр мемонам. барои чӣ 8 сантиметр? барое ки ҷинҷак ба ҳамун ҷо биёяд, дар центри китф. барои ҳамин расечка мемонам. пеши куртая 1 сантиметр чуқуртар мезанем, барое ки пушт ҳама вақт аз пеш калонтар аст. мисол пешак ки ман кушодиш 32 сантиметр бошад, пуштакам 36 сантиметр аст. барои ман ҳама вақт пеша 1 сантиметри дига мековам. мана пешака чейн кардам 34, 1 сантиметри медузам, мешавад 32. тарафи пеши ҷое ки остина мечаспонем аз пешак 1 сантиметри дига кофтам. ман гуфтам ки таги остин шероза дорад. барои ҳамин аввал таги остина обработка мекунем, ба 2 сантиметр таҳ мекунам ва аз болош шерозаро монда аз ду тарафи шероз мечаспонам, мошина мекунам. баъд аз он таги остина медузам, дарзи остина ва болои остина 2 қатор ҷинҷак медавонам ва баъд аз он остина мечаспонам. бонувони азиз, ҳеҷ вақт натарсед кора сар карданда. шумо сар кунед, бехато намешавад. одам хато мекунад, бо ислоҳ мекунад, вақте ёд мегиред. русо мегӯянд ки на ошибка учатся. барои ҳамин шумо натарсед ки хато мекунед. духтаам дар кор. баъди ҳар як дарзи духтагӣ кӯшиш кунед ки ҳамон дарзотонро утюг кунед. агар ки утюг кунед, вай ҳам хеле дарз зебо метовад, дарз ҷинҷ нест, ҳама хатогиётон метовад. бо як чизи дигар, агар ҳамон дарзи духтагӣ ба шумо маъқул набошад, ку танбалӣ накунед. нагӯед ки мешавад. канед, аз сар кунед. ҳамихе кунед ки ҳамун чашми бинанда роҳат кунад, гӯяд ки ана хати рост задааст, ана дарзаш хушрӯ аст. дар инҷо танбалӣ тамоман кор намебиёяд. агар шумо дигар намуди остина духтан хоҳед, дар канали ман духти остинои зебо ҳаст. метавонед ки аз он истифода баред. ҳаст остини дароз резинка қатӣ ҳаст, тур қатӣ ҳаст. шумо метавонед ки бинед. аз парпара қатӣ аст. мисол куртаи прямой духтед, шарт нест ки остинаш ранги остини куртаи ман бошад. метавонед аз дигар намуди остинҳо истифода баред.